салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи биография филм. Барои дастгирӣ сипос мегӯям. Ба шабака обуна шавед ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед. Мо сар кардем. имрӯз мо дар бораи яке аз ҳунармандони филми ҳаргиз раҳо намекунам ё шавҳари дуюми Нурия ҳарф мезанем. Evet. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz sizinle röportaj yapmaya geldik. İyi yapmışsınız. Siz kimsiniz? Çünkü ben konu kartı hazırlıyorum. Ben Lal Tayra Bahar. Kimle kim Bahar? Lal Tayra Bahar. Tamam Tahir. Şimdi ben size konu kartımı nasıl yaptığımı göstereyim. номи аслиаш Шенкан Гулерёз, баландаи қад 185 см, карьера актёр, жанрҳои филмофаридааш драма, комедия. шумори умумии филмҳо 9 адад. соли аввали филм 1996, соли охири филм 2019. ҳунарпешаи муваффақ Шенкан соли 1972 дар Амасияи Туркия таваллуд шудааст. вай дар шӯъбаи идоракунии фурӯш дар донишгоҳи Туркия таҳсил карда, сипас шӯъбаи ҳунари театри давлатӣ консерваторияи донишгоҳи Истанбулро хатм кардааст. вай аз соли 1993 инҷониб ҳунарнамоии худро дар театри давлатии Истанбул, театри Дорман, театр Рокар ва театри Истанбул идома додааст. Шенкан худро дар филмҳо, телевизионҳо, таблиғот ва нақшофариҳо, овозиҳои тиҷоратӣ идома дода, соҳиби мукофотҳои зиёде шудааст. ғайр аз нақшофарӣ, инчунин маҷаллаҳои таблиғотӣ ва лоиҳаҳои истеҳсолиро идора мекунад. Шенкан ба ҳайси ровӣ ва овоздиҳӣ дар баробари ҳунарпешагӣ кор мекунад. ӯ яке аз ровиёни машҳури Туркия ба ҳисоб меравад. то ба имрӯз Эскин дар филмҳои «Слёзы Дженет», «Реакция в дом упавшего молния», «Трудная мишень», «Любви всё возрастные покорные», «Сумасшедший» ва филми «Ҳаргиз раҳо намекунам» ё «Никогда не откажусь» нақшофарӣ намудааст. бо ҳамин тамом азизон, маълумотҳое ки дар бораи ин актёр ҷамъоварӣ кардем ҳамин буд. дигар маълумотҳо дар бораи ҳаёту фаъолияту зиндагӣ пайдо накардем. хайр азизон.